салом алейкум. Мо ба ҳамроҳи шумо мегузарем ба дарси навбатӣ. Ба фикрам хуб ба 382 сар мешавад. Хуб, ба дарси физикаи атом ва ядрои атом сар мекунем. Хуб, бубинед, пеш аз оне ки мо ин дарсро бо ҳамроҳи шумо сар кунем, бояд мо дар дарс чӣ дошта бошем? Мо дар дарс бояд системаи даврии элементҳоро дошта бошем. Хуб, агар мо дошта бошем ва видеоро тамошо мекунем ва ман дарс мегузарам. Хуб, мегузарем бо ҳамроҳи шумо аз машқи 380 дар физикаи ядрои атом. Бинед, дар машқи 380 биёед аз оне ки мо пеш сар кунем, дар ин ҷо бояд ман камтарак дар бораи атом гап занам. Хуб, мебинем, атом ин чи аст? Атом яъне ки таркиб ёфтааст аз протонҳо. Протонҳо дорои заряди мусбат мебошанд ва нейтронҳо. Нейтронҳо бошад агар чӣ доранд? заряд надоранд, яъне ки заряди онҳо ба 0 баробар аст. Маъна ин мебошад ядрои атом. Ин ҳаст ядрои атом ва дар гирди ядрои атом электронҳо давр мезананд. Дар гирди ядрои атом электронҳо давр мезананд. Инҳо бошанд агар электрон ҳастанд. Электронҳо чӣ мекунанд? Дар гирди ядрои атом давр мезананд. Яъне ки ин ҳаст ядрои атом. Ин ҳаст ядрои атом. Ядрои атом. Ин ҳаст чӣ? Орбитали электронҳо. Ин ҳаст орбитали электронҳо ва ҳамаи инро дар якҷоягӣ чӣ меноманд? Атом меноманд. Ҳамаи инро дар якҷоягӣ атом меноманд. Яъне ки атом иборат аст аз электронҳо. Атом дорад электронҳоро, протонҳоро дорад ва дорад боз нейтронҳоро. Яъне ки атом иборат аст аз электрон, протон ва нейтрон. Хуб, бинед, миқдори электронҳо ва протонҳо баробар ҳастанд. Хуб, инро аз хотир набароред. Яъне ки миқдори протонҳо ва электронҳо чӣ ҳастанд? Баробар ҳастанд. Ва миқдори нейтронҳо метавонад ки тағйир ёбад. Хуб, ман дар бораи атом камтарак ба шумо маълумот додам ва мегузарем биёед ба ҳалли мисоли 380. Дар расм сохти атоми элемент тасвир ёфтааст. Дар таркиби ядрои ин элемент чанд протон мавҷуд аст? Хуб, мо гуфтем ки протон аз заряди мусбат иборат аст. Хуб, дар ин ҷо ҳаст заряди мусбат. Якто чӣ дорад? Протон дорад. Яъне ки як заррачаи мусбат, ин як протон мебошад. Ва дар ҷавоб бошад агар 4, 6, 7, 3. Мо як надорем. Ва намедонам чаро дар ин ҷо як нест. Бояд як бошад. Хуб, ҷавоби машқи 380 ба як баробар аст, вале ки дар ҷавоб ин як ба мо дода нашудааст. Хуб, менависем дар машқи 380 ки як протон дорад. Хуб, як протон дорад. Яъне ки як заррачаи мусбатзаряд дар ин ҷо ман дида истодам. Ва ин атом бошад агар боз чӣ дорад? Боз 3 электрон дорад. Боз 3 электрон дорад. Хуб, боз 3 электрон дорад. Асосан бояд як протон бошад, як электрон бошад. Ва дар ин ҷо низ 2 электрони дигаи зиёдтӣ ҳаст. Хуб, дар ин ҷо бошад агар ман фақат як протонро мебинам. Хуб, дар ин расми ман тасвиркардагӣ мо дорем 2 протон ва 2 нейтрон ва 2 электрон. Мо чӣ дорем? Дорем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 381. Дар машқи 381 дар расм сохти атоми элементи химиявӣ нишон дода шудааст. Дар таркиби ядрои атоми ин элемент чанд нейтрон мавҷуд аст? Мегӯянд ки чанд нейтрон мавҷуд аст. Хуб, нейтронҳоро мо гуфтем ки тағйир меёбанд, яъне ки танҳо миқдори электронҳо ва протонҳо баробар мебошанд. Ва дар ин ҷо бояд мо бо шумо нейтронҳоро ёбем. Нейтронҳоро мо бо заряди 0
یعنی که به ضرر اشارات کرده بودیم و در اینجا من میبینم که اینها الکترون ها میباشند با ضرر منفی و یک پروتون رو میبینم با ضرر مثبت. من نیوترون ها رو ندیده استودم و در جواب این نیست و جواب 0 باشد. 0 پروتون دارد این اتم. 0 پروتون موجود است، یعنی که 0 پروتون دارد. خب در جواب این نیست، ممکن خطا شده باشد. میگذاریم به مشق 382. وقت رو تلف نمیکنیم. در رسم ترکیب ядроی اتم елемент تصویر یافته است این کدام елемент میباشد. یعنی که بینید که با ما حرفای باز دیگر نمود شدن پیدا شدند، یعنی که MP و MN. خب بیاید من می نویسم اینها چی معنی دارند. در درسای لکسیوی همه اینها هستند، میتوانید که تماشا کنید. مشق 382 Z این رقم element. خب اگر سیستم دوره element رو ببینید، اگر مثلا برای هیدروژن یا ودرود این رقم 1 است، خب زدش برابر 1 است. برای هلی باشد اگر گلی زد برابر 2 می شود. برای لیتی باشد اگر برابر 3 می شود. برای بریلی برابر 4 می شود. برای بور برابر 5 می شود. خب و غیره. یعنی که این زد رقمی چی است؟ رقم الکترون گفته میتونیم، رقم الکترون و رقم element. یعنی که هم رقم element هم رقم الکترون. رقم element میگیم هم رقم چی؟ الکترون. باز با ما دادند n، یعنی که n این مقداری چی است؟ مقداری نیوترون ها رو نشان میدهد. مقداری نیوترون ها، n مقداری نیوترون ها می باشد و در اینجا باز یک فرمول دیگه پیدا می شود. باز میگویند که رقمی مساوی. خب مساوی چیزو میگویند رقم مساوی با a اشارت میکنند. رقم مساوی a برابر است با z جمع چی n. خب اگر ما بینیم من با چنین طرز اشاره نمودن در مشق 383 از ما میگذاریم. اگر ما بینیم این x می شود یکون element باشد، اگر a با بالا می آید چه خیلی که در اینجا اشاره کردن و z در پایان می آید. یعنی که این رقمی element می باشد یا مقدار الکترون های همین element می باشد و a باشد اگر این سومه الکترون ها میتوانیم گفته و پلوس با مقدار نیوترون های همین element. خب بیاید ببینیم که در اینجا با ما چند الکترون دادند یا چند پروتون دادند. یعنی که ببینید که با حرف P اشارت نمودند، یعنی که باز برابر می شود با P با پروتون ها. یعنی که ببینید رقم element هست، مقدار الکترون هست و نیز چی است؟ باز رقمی پروتون می باشد. یعنی که ما گفتیم باز ببینید یک بار دیگه الکترون ها و پروتون ها برابر هستند همه وقت. یعنی که مقداری چی؟ الکترون ها و پروتون ها در اتم همه وقت برابر می باشند. این رو از یاد نبرید. برای همین اگر الکترون چند که الکترون ما داشته باشیم ما نیز هم پروتون داریم در اتم. خب حساب میکنیم در اینجا 3 6 9 12. خب 12 پروتون داریم و چند نیوترون داریم؟ 12 پروتون بیاید ما می نویسیم Z برابر می شود با 12 و N باشد اگر با 5 9 در اینجا 5 در اینجا 9 در اینجا با 3 دیگر 12 می شود. N برابر 12 می شود. N برابر 12 می شود. A رو می بیم با همراه شما. A برابر است با یک بار دیگه می نویسیم Z جمع N. 12 جمع 12 می شود 24. یعنی که به جای A در اینجا می گذاریم این A هست. خب A هست. X رو می نویسیم به جای A 24 رو می مونیم و به جای Z 12 رو می مونیم. اکنون ما با همراه شما مقایسه میکنیم. در اینجا شد بر اومد. یعنی
ки мо дар ин ҷо дорем магний туғри мегирада. Яъне ки ҷавоби б-ро ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Бояд як бори дига ҳисоб мекунем. Дар ин ҷо 5 буштагар адади нейтронҳо, дар ин ҷо ҳаст 9, баъд дар ин ҷо 10, 11, 12 мешавад. Хоб ва дар ин ҷо буштагар 6, 9 ва чанд мешавад? 10, 11, 12. Хоб дар ин ҷо 6, дар ин ҷо 6 нест. 12, 12, 12 ба А баробари 24 мешавад ва Z баробари 12 мешавад. Хуб, ҷавоби Б-ро ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Дар ин ҷо интихоб мекунем, яъне ки магний мешавад. Ин баробари чӣ мешавад? Магний 24 тақсими 12 мешавад. Ва ин ҷавоби Б-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 383. Дар машқи 383 гуфта шудааст, ки ҳар як элемент бо аломати шартии чунин, яъне ки мо нависта будем аллакай x, чи z, яъне ки миқдори электронҳову протонҳо ба рақами массавӣ. Хуб, дар боло рақами массавӣ аст. Массави число мегӯянд, ишора мешаванд. Изотопи кадом элемент мебошад? Ман ҳамин элемент изотопи кадом элемент ҳаст, яъне ки машқи 383 менависем ва бубинед, ки ба мо изотоп пурсида истодаанд. Мо барои ҷавоб додан ба ин мисол бояд мо донем, ки изотопҳо чӣ мебошанд. Бинед, агар изотоп ҳамон элементҳое мебошанд, ки атомҳои онҳо миқдори якхелаи протонҳоро доранд ва миқдори гуногуни нейтронҳоро доранд. Бинед, изотопҳо ҳамон элементҳое мебошанд, ки миқдори якхелаи протон доранд ва миқдори ҳархелаи нейтрон доранд. Ва мо мебинем, яъне ки Z ин миқдори чӣ аст? Бо миқдори протон аст. Протонаш баробари 2 аст ва А баробари чӣ аст? 3 ҳаст. Яъне ки як дона чӣ дорад? Нейтрон дорад. Хуб, мебинем боз ҳелиро бинем. Ҳели низ 2 протон дорад. Хуб, ҳели низ 2 протон дорад ва массаи ҳели боштагар ба 4 баробар аст. Массаи рақамии ҳели ба 4 баробар аст. Нигоҳ кунед, дар ин ҷо нейтрони ин элемент ба 1 баробар мебошад ва дар ин ҷо боштагар нейтрони ҳели ба 2 баробар аст. Хуб, ба 2 баробар аст ва бинед, ки мо миқдори якхелаи протонҳоро дорем, вале аммо миқдори ҳархелаи нейтронҳоро дорем ва инро чӣ меноманд? Изотоп меноманд. Ин ҳаст изотоп. Ва дар ин ҷо мо ҳелиро интихоб мекунем. Агар литийро бинед, агар дар он ҷо миқдори протони литий ба 3 баробар аст ва ин ҷавоб ба мо туғрӣ намегирад. Ва дигар элементҳо низ бо чунин ишора ба мо туғрӣ намегиранд. Яъне ки дар машқи 383 мо ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Яъне ки ин ҳаст изотоп. Миқдори протонҳо баробар ҳастанд бо ҳам, вале миқдори нейтронҳо чӣ ҳастанд? Тағйир меёбанд, яъне ки бо ҳам баробар нестанд. Мегузарем ба машқи 384. дар ин машқ гуфта шудааст, ки ҳар як элемент бо аломати шартии чунин ишора мешавад. Изотопи кадом элемент аст? Яъне ки 3 و 1 изотопи кадом элемент аст? Хуб, мебинем, ки як протон дорад. Ин ҳидроген мебошад. Хуб, ҳидрогени мо чанд изотоп дорад ва ин аз ҳидроген мебошад ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем ба ҳамроҳи шумо. Тритий, дейтерий ва протий мебошад. Дигар изотопҳои ҳидроген, ки дар дарсҳои теория гуфта шудааст. Мегузарем ба машқи 385. Протон ядрои кадом элемент аст? Ҳидроген аст. А-ро интихоб мекунем ба ҳамроҳи шумо. Ва мегузарем ба машқи 386.
оё байни адади протонҳо ва нейтронҳои таркиби ядрои карбон фарқияти вуҷуд дорад? Яъне ки бояд мо муқоиса кунем адади протонҳоро ва адади нейтронҳоро. Агар бо чунин тарз нависем, А мешавад Z. Хуб, ва дар ин ҷо дода шудааст А 12, Z 6. А баробар аст Z ҷамъи N. хуб, яъне ки дар ин ҷо 6 ҷамъи N. N-ро агар мо аз ин муодила ёбем, яъне ки А баробари чанд аст? 12 ҳаст. N-ро агар мо ёбем, N баробар мешавад ба 6. хуб, N баробар мешавад ба 6 ва Z низ баробари N ҳаст. Инҳо баробари 6 мебошанд. Агар мо ҷавобҳоро нигоҳ кунем, ин туғри намегирад ба мо, ин туғри намегирад ба мо, инаш низ туғри намегирад ва ин ба мо адади протонҳо ва нейтронҳои ахил аст. Ва ин ҷавоб ба мо туғри мегирад. Яъне ки мо ҷавоби D-ро интихоб мекунем. Ҷавоби D чӣ аст? Фарқият вуҷуд надорад. Адади протонҳо ва нейтронҳо дар таркиби ядрои карбони додашуда чӣ мебошанд? Якхела мебошанд. Мегузарем ба машқи 387 ва мебинем дар ин ҷо чӣ гуфта шудааст. Дар таркиби ядрои атоми натрий дода шудааст чанд протон мавҷуд аст? Яъне ки бояд мо протонҳоро ёбем. А баробар аст ба Z, яъне ки протонҳо ҷамъи нейтронҳо. Мо бояд протонҳоро ёбем. А минуси N мешавад. Хуб, ва А-и мо баробар аст ба 22, N-и мо баробар аст ба 11. Ин баробари 11 мешавад. Яъне ки чӣ дорад? 11 протон дорад ва ҷавоби B-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 389. дар таркиби ядрои атоми фосфор чанд нейтрон мавҷуд аст? Яъне ки 16. Агар минус кунем, агар 16 нейтрон мавҷуд мемонад. Мегузарем ба машқи 390. Элементи химиявиро нишон диҳед, ки дар таркиби ядрои атоми он 3 протон ва 4 нейтрон мавҷуд аст. Яъне ки 3 протон дорад, ин рақами тартибии ҳамон элемент мебошад. Яъне ки бояд мо чиро? Рақами тартибии элементи 3-ро бояд мо ёбем. Ин литий мебошад ва сразу чӣ кор мекунем? Дарров ин литийро мо бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Яъне ки ҷавоби А-ро. Дар машқи 390 мегузарем ба машқи 391. Шумораи нейтронҳои таркиби ядрои атоми Ферми аз шумораи протонҳо чанд маротиба зиёд мебошад? Хуб, ба мо дода шудааст атоми Ферми ва протонҳои атоми Ферми ба 100 баробаранд. Протонҳои атоми Ферми ба 100 баробаранд ва бояд мо миқдори нейтронҳоро ёбем. Агар миқдори нейтронҳоро бо ин формула ёбед, агар ин баробари 157 мешавад. Бояд мо миқдори нейтронҳоро тақсим кунем ба миқдори протонҳо, яъне ки мешавад 157 тақсими чанд? Тақсими 100 мешавад. Ва ин мешавад 157, яъне ки 157 маротиба зиёдтар аст. Хуб, шумораи нейтронҳои атоми Ферми аз шумораи протонҳои атоми Ферми. Ва ҷавоби B-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 392 ва дар ин машқ дода шудааст. Элементаре муайян кунед, ки дар таркиби атоми он 16 электрону дар таркиби ядрои он 16 протон ва 16 нейтрон мавҷуд аст. Яъне ки мебинем ки протонҳо ва электронҳо ҳамвақт баробаранд ва ин боз рақами тартибии элемент мебошад дар системаи даврии элементҳо. Ва аз он ҷо мо ин рақамро мебинем, яъне ки кадом рақами элемент ба 16 баробар аст. Лозим мо мебинем ва ин сульфур мебошад ё сера, бо забони русӣ сульфур мебошад, дорои рақами 16 ва мо сульфурро интихоб мекунем А-ро. нигоҳ накарда. Хуб, мегузарем ба машқи 393. Элементеро муайян кунед, ки дар таркиби ядрои он 12 протон мавҷуд бошад. Яъне ки боз чунин бо чунин рафтор мо рақами тартибии элементи 12-ро меёбем. Ва ин магний мебошад. Ва магнийро мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем ҷавоби C-ро. Ҷавоби C-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 394. Элементи химиявиро муайян кунед, ки дар таркиби атоми он 78 электрон ва дар таркиби
ядрои он 78 протон ва 117 нейтрон мавҷуд аст. Бинед ки протонҳо бо электронҳо баробар ҳастанд ва дар ин ҷо мо меёбем рақами тартибии атоми 78-ро. хуб, меёбем 78 ин платина мебошад ва машқи 394 платина ҷавоби D-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Бо ҳамроҳи шумо мегузарем ба машқи 395. шумораи электронҳои таркиби атоми ҳелий аз шумораи электронҳои таркиби атоми ҳидроген чанд маротиба зиёдтар аст. яъне ки шумораи электронҳоро пурсида истоданд, шумораи электронҳои ҳелий ба 2 баробар аст, аз ҳидрогени боштагар ба 1, яъне ки 2 маротиба. Агар тақсим кунем 2 тақсими 1, ин баробар мешавад ба 2. ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем, мегузарем ба машқи 396. элементеро муайян кунед ки дар таркиби атоми он 82 электрон, дар таркиби ядрои он 82 протон ва 125 нейтрон мавҷуд аст. хуб, боз низ ҳама вақт миқдори электронҳо баробаранд ба миқдори протонҳо ва мо бояд рақами тартибии элементи 82-ро ёбем. меёбем бо шумо. 82 ин чӣ мебошад? Сурб мебошад ё свинец. хуб, ин D ҳаст ва D-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 397. ҳар як элемент бо аломати шартии чунин ишора меёбад. изотопи кадом элемент ин ҳаст? хуб, бинед ки протонҳо 1 мебошанд ва 1 ҳама вақт дорои чӣ мебошад? Аз ҳидроген мебошад. агар бинед ки дар ин ҷо 1 аст, донед ки ин ҳидроген аст, барое ки 1 протон дорад ва 1 чӣ дорад? Электрон дорад. ва дар ин ҷо низ 1 чӣ дорад? Боз нейтрон дорад, яъне ки изотопи ҳидроген мебошад. ва дар 397 ҷавоби А-ро интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 397 ба машқи 398. ҳар як элемент бо аломати чунин ишора мешавад. хуб, изотопи кадом элемент мебошад? мо 397 кардем, ин 397 буд. так кардем, мо мегузарем ба машқи 398. моддаҳои радиоактивӣ кадом нурҳои ба организми зинда зарароварро меафкананд? альфа, бета ва гамма нурҳоро. яъне ки бинед ки моддаҳои радиоактивӣ ҳама вақт альфа, бета, гамма нурҳоро чӣ кор мекунанд? Афканиш мекунанд. дар ин ҷо мо Б-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 399. кадом намуди афканишот сели электронҳо мебошад? электронҳо зарядашон манфӣ аст ва бета афканишот низ чӣ аст? зарядаш манфӣ аст. Д. альфа афканишот ин зарядаш мусбат аст ва гамма афканишот бе заряд мебошад. дар ин ҷо мо D-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо, чунки бета афканишот низ заряди манфӣ доранд. кадом зарраҳо машқи 400 ядрои атоми ҳелий мебошад? альфа зарра. бояд инро шумо азиёд донед. альфа зарра ин чӣ аст? Аз атоми ҳелий мебошад. ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. альфа зарра ин ҳелий аст. бояд азиёд донед. кадоме аз элементҳои додашуда афканишоти радиоактивиро меафканад? натрий намеафканад, германий намеафканад, платина намеафканад, танҳо уран, барое ки ин моддаи чӣ аст? Элементи радиоактивӣ мебошад. танҳо уран. ҷавоби С-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 402. масири ҳаракати зарра ҳангоми наздик шудан ба ядрои атом тавре тағйир меёбад ки дар расм тасвир ёфтааст. ба кадом зарра ин масир тааллуқ дорад? мо дар дарсҳои теория гуфта будем ва ин ҷавоб аст ҷавоби альфа. альфа зарра. ва D-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 403. кадом нурҳо қобилияти гузарандагии калонтаринро доранд? боз гуфта будем дар дарсҳои теория қобилияти гузарандагии аз ҳама калонтаринро гамма нурҳо чӣ мебошанд? Доро мебошанд. ҷавоби D-ро интихоб мекунем. 404. қобилияти гузарандагии кадом нурҳо камтарин аст? Аз альфа нурҳо танҳо. ҷавоби А-ро интихоб мекунем. гуфта будем барои чӣ ва мегузарем ба машқи 405. хуб, ҷуръатан ба машқи 405. массаи атоми нейтралии альфа зарра чунин мебошад. аз массаи атоми нейтралии дейтерий
чанд маротиба зиёд аст, яъне ки 4 тақсими 2 мешавад ва ҷавоб баробари 2 мешавад дар машқи 405. ва ҷавоби C-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. яъне ки массаҳоро тақсим мекунем. масса ҳам вақт дар боло нависта мешавад. яъне ки массаи ҳелиро ба массаи гидроген тақсим мекунем, 4 тақсими 2 баробари 2 мешавад. яъне ки дар инҷо изотопи гидроген оварда шудааст, ин беҳтарин мебошад. Хуб, мегузарем ба машқи 406. рақами тартибии элементи химиявӣ ҳангоми альфа-коҳиш чӣ гуна тағйир меёбанд? Хуб, мо дорем альфа-коҳиш. альфа-коҳиш ҳаст ин атоми ҳелий ва дорем бета-коҳиш. бета-коҳиш. Хуб, бета-коҳиш дорем. вақте ки мо альфа-коҳиш кунем, альфа-коҳиш бошад агар системаи даврии элементҳоро мебинем. вақте ки альфа-коҳиш дошта бошем, мо ду катакча ақиб меравем. агар бета-коҳиш дошта бошем, мо чӣ кор мекунем? Якта катакча пеш меравем. Як катакча пеш, ду катакча ақиб. яъне ки ду катакча ақиб меравем дар инҷо ва дар бета бошад агар чӣ як катакча пеш меравем. масалан, агар аз берилли альфа-коҳиш шавад агар, мо бо ҳамроҳии шумо гелийро чӣ кор мекунем? ҳосил мекунем. ва дар инҷо ду воҳид кам мешавад ва ду воҳид кам мешавад. ҷавоби А-ро интихоб мекунем дар машқи 406. мебахшед. хуб, ду катакча ақиб меравем. ду маротиба чӣ мешавад? Манамин Z кам мешавад. маротиба намин Z кам мешавад. хуб, ва мо ақиб меравем. мегузарем ба машқи 407. ҳангоми аз ядрои элемент хориҷ шудани гамма-зарра адади массавӣ ва рақами тартибии элемент тағйир меёбад ё не? Не, чунки гамма дорои заряди 0,0 мебошад. яъне ки тамоман масса ва заряд надорад ва тағйир намеёбад мегӯем. ва ҷавоби Д-ро дар инҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. мегузарем ба машқи 408. ҳангоми аз ядро хориҷ шудани протон рақами тартибии элемент чӣ гуна тағйир меёбад? яъне ки як воҳид чӣ мешавад? Кам мешавад. яъне ки як протонро аз даст чӣ кор мекунад? Медиҳад. ва як воҳид кам мешавад. ҷавоби А-ро дар машқи 408 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 409. оё рақами тартибии элемент ҳангоми аз ядро хориҷ шудани нейтрон тағйир меёбад? рақами тартибиро пурсида истоданд. рақами тартибӣ ҳамавақт агар рақами поёнангӣ агар тағйир ёбад агар, баъд мо метавонем гуфта ки рақами тартибӣ тағйир меёбад. ва дар инҷо бошад агар аз нейтрон аст ва нейтрон наметавонад рақами тартибии элементро тағйир диҳад. Не, тағйир намедиҳад. ва дар инҷо ҷавоби Б-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. мегузарем ба машқи 410. реаксияи альфа-коҳиши борро нишон диҳед. яъне ки ин реаксия мебошад. ҷавоб ҷавоби А ҳаст. хуб, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамаи он чизе ки мо менависем дар инҷа ва мегӯям онро низ нависед ва аз худ кунед. хуб, ин реаксияҳоро бояд шумо нависеду аз ёд донед. ва бо ҳамин тарз шумо метавонед ки байни максималиро гиред. мегузарем ба машқи 411. дар рафти кадом реаксия элементи актинӣ ҳосил мешавад? хуб, қонуни дар инҷо нигаҳдории массаро истифода мебаранд. бояд мо актиниро чӣ кор кунем? Ҳосил кунем. яъне ки 227 аст ва 89 аст. дар инҷо мебинем ин ҷамъи 1 аст ва 89 ин ҷамъи 90 мешавад. яъне ки мо гирифта наметавонем дар ин реаксия ва дар реаксияи Б бошад агар 89. хуб, бинед ин реаксияро бинед. хуб, боз бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? нигаҳдории массаро менависем. яъне ки аз тарафи чап баробар аст 231 баробар аст ба 4 ҷамъи А. хуб, ва 91 аст
баробар аст ба 2 ҷамъи z. Бояд бо ҳамроҳи шумо мо чиро ёбем? Au z-ро ёбем. А баробар мешавад ба чанд? 227. А баробар мешавад ба 227 ва z баробар мешавад ба 89. хуб, мегузорем. А ҳаст, z аст. Хуб, баробар ин актиниро гуфта истоданд. Актини бошад агар аи мо 227, z-и мо 89. 89. хуб, мо актиниро ҳосил кардем дар ин реаксия. Дар дигар реаксияҳо мо актиниро ҳосил карда наметавонем. ва аз ҳамин сабаб мо ҷавоби б-ро метавонед ки санҷед. танҳо дар реаксияи б ҳосил мешавад ва мо реаксияи б-ро чӣ кор мекунем? Бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 412. реаксияи альфа коҳиши плутонийро нишон диҳед. Яъне ки альфа коҳиш шавад агар мо гуфтем ки ду катақча ақиб меравем. Яъне ки аз 94 ба 92 мо мегузарем. ва дар ин ҷо бошад агар 95, 93, 93 ва 92. дар ин ҷо мо реаксияи коҳиши альфа плутонийро мушоҳида мекунем. Яъне ки ҷавоби D мешавад. мегузарем ба машқи 413. дар натиҷаи кадом коҳиши радиоактивӣ ядрои изотопи натрий ба ядрои изотопи магний мубаддал мешавад? хуб, бинед ки мо чунин чӣ дорем? Реаксия дорем. Хуб, 22 баробар мешавад ба 22. хуб, дар ин ҷо аст 22 баробар мешавад ба 22. аз мо реаксияро бояд нависем. Яъне ки натрий 2211 баробар аст ба чӣ? Магний 2212. бояд мо дар ин ҷо ёбем коҳишро дар натиҷаи кадом заррача, яъне ки кадом коҳиши радиоактивӣ ядрои изотопи натрий ба ядрои изотопи магний мубаддал мешавад. хуб, мо бояд аломати саволро ёбем. Мебинем ки аз тарафи чап ва тарафи рост чӣ ҳастанд? Ин чизҳо баробар ҳастанд ва x-ро менависем, яъне ки мо намедонем. ва 11 ҷамъи чанд мешавад? Не, баробар мешавад. баробар ба 12 ҷамъи y мекунем. x-ро агар ёбем, x баробари 0 мешавад. хуб, аз ин ҷо агар x-ро ёбем, агар x баробари 0 мешавад, y баробари чанд мешавад? хуб, -1. хуб, -1 мешавад. ва мемонем агар бета коҳиш монем, агар бета коҳиш, ин бета коҳиш аст, яъне ки -1 ва 0. хуб, болониш 0 мешавад ва таъиниш тағйир меёбад. Яъне ки ба ҷои аломати савол мо инро мемонем. аз 12 1-ро гирем, агар 11 мешавад. ва 0-ро ҷамъи 22 кунем, агар чӣ мешавад? 22 мешавад. Яъне ки ин коҳиши бета электрон мебошад. ва ҷавоби D-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 414. дар натиҷаи кадоме аз реаксияҳои додашуда изотопи тилло ҳосил мешавад? хуб, изотопи тиллоро боз чунин формуларо истифода мебарем. Яъне ки бинед ки инҳо агар коҳиш кунанд, ҷавобҳои C-ву D, мо тиллоро гирифта наметавонем. агар шумо ба системаи даврии элементҳо назар кунед, дар он ҷо рақами тартибии тилло, рақами протонҳояш ба 79 баробар аст. ва дар ин ҷо мо наметавонем бо ягон тарз рақами 79-ро гирем, барое ки массаи атоми скандий ва сульфур кам мебошанд ва аз неон низ чӣ аст? Кам аст. мо тиллоро гирифта наметавонем ва аз ҳамин сабаб танҳо бояд аз платина гирем. ва ниё кунед ки рақами тартибии платина бисёр ҳам наздик аст ба рақами тартибии тилло. ва аз ҳамин сабаб агар мо реаксияро нависем, реаксияро биёед хотон менависед дар машқи 414 ва дар камет мегузоред. ва аз ин ҷо бармеояд ки вақте ки рақами тартибии платина ва золот агар наздик бошанд, ва дар ин ҷо низ бета коҳиш аст, бета электрон коҳиш мебошад. ва агар аз 79 мо 1-ро гирем, 78 мешавад. ва бинед ки рақами тартибии тилло чӣ аст? 79 аст. ва дар ин ҷо агар мо тиллоро монем, агар
همین ترتیبیش یعنی که پروتون هایش با 79 برابر می شود. اون یک رو میگیریم، بتا کویش میکنیم و این با چی تبدیل می‌یابد؟ با پلاتینا تبدیل می‌یابد. یعنی که ریاکسیون کویشی تیلو می شود. و در اینجا جوابی بی رو با روی شما انتخاب میکنیم. میگذاریم با مشقی چند؟ با مشق 415. ядрои изотопи уран ҳангоми ба ядрои изотопи радий мубаддал шудан чанд альфа зарраро хориҷ мекунад? хуб, мебинем дар ин ҷо 92 ва дар ин ҷо 88. яъне ки ду катакча ақиб меравад ҳангоми альфакоҳиш ва дар ин ҷо мебинем ки 4 катакча чӣ рафтааст? Ақиб рафтааст. яъне ки аз 92 то 88. дид ки аз уран то радий 4 катакча мебошад, яъне ки 4 катакча ақиб рафтааст. ва дар ин ҷо метавон гуфт ки агар як альфа коҳӣ шавад, агар мо ду катакча ақиб меравем ва дар ин ҷо 4 катакча аст, яъне ки ду бор альфа коҳӣ шудааст. ва аз мо пурсида истодаанд ки шудан чанд альфа зарраро хориҷ кард, яъне ки ду альфа зарраро хориҷ кард, яъне ки ду бор альфа коҳӣ шуд. ва дар як бор мо ду катакча ақиб рафтем ва дар дуюм бор бошад бо ду катакчаи дигар ақиб рафтем ва дар якҷоягӣ мо 4 катакча аз 92 то 88 ақиб рафтем. ва ин мешавад ҷавоби А. ҷавоби А мешавад ва метавонед ки реаксияро дар комментария нависед ва бо омӯи шумо назар мекунем. дар ҳамин ҷо гӯштагар мо дарси худро ба охир мерасонем ва то дарсҳои оянда. хайр.